фиристодам. меравем. агар онҳоро мушакборон кунем ба тарсу воҳима меафтанд. онҳоро тирборон ҳам карда лозим. ман мехоҳам ки шумо ҳадди ақал 30-40 нафарро кушед. маро фаҳмидед? фаҳмидем. назли ба худой. назли чашмонатро кушо. ба ман нигоҳ кун. ба ман нигоҳ кун назли. касе ҳаст? ёрӣ диҳед. ягон кас ҳаст зуд ба ин ҷоед. ёрӣ диҳед. назли. чӣ гап аст? худкушӣ кардан хост. зуд ягон касро даъват кунед. хуб ҳозир. назли ба ман нигоҳ кун. назли чашмонатро напӯш. ба ман нигоҳ кун. шуд аз ҷоятон наҷунбед. дар ин ҷо чӣ гап аст? инҳо аз куҷо пайдо шуданд? дар ин ҷо чӣ гап аст? силоҳдорон чӣ кор мекунанд? ҳей, истед. шумоён кистед? хонум бисёр сарояндаи машҳуранд. мо муҳофизони ин кас мешавем. ман ба сароянда чандон таваҷҷӯҳ надорам. ба ин тараф гузаред. гиред онҳоро. майлаш фақат ки ба мо даст нарасон. ишор накун. гузаред. нишин. гузаред. шинед. азану. шинед. азану. тамом, ором шавед. агар ӯ ба худ ояд, ҳамаамонро мешнасад. барои ба худ омадани ӯ ҳоло 1 соати дигар вақт аст. кешанлӣ, бояд қумандон явузро огоҳ кунем. байни худ гап назанед. қумандон дар ин ҷо силоҳ ба дастон. ту бо кӣ гап задӣ? бо кӣ гап задӣ? ин чист? таҷҳизоти гапзанӣ. гӯшмонак аст, намебинӣ магар? бо кӣ гап задӣ? ба шумо гуфтам ки мо муҳофизем. ронанда моро дар назди даромадгоҳ интизор аст. бо ӯ гап задам. хуб, бигзор интизор шавад. онҷоро омӯхта баромадед ки онҳо ба кадоме аз ин нақбҳо наздиктар ҳастанд? бале қумандон, гурӯҳи воҳиди махсуси шашум ба нақби чорум наздик аст. зуд ба онҳо хабар деҳ. онҳоро хатар таҳдид дорад. итоат қумандон. он ҷойро пайдо кардем қумандон. мо ба он гурӯҳе ки хатар онҳоро таҳдид дорад хабар додем.